Bacı kaçotomu bereketi ya o su içti ki به آشیانه گشتم خانه به خانه گشتم بی تو همه شباهم شانه به شانه گشتم عشق یگانه من از تو نشانه من بی تو نمک ندارد شعر و ترانه من سرزمین من خسته خسته از جفای سرزمین من بی سرود و بی صدای سرزمین من دردمند بی دوای سرزمین من سرزمین من بی غم تو را سرود سرزمین من بی ره تو را گشود سرزمین من بی و تو وفا نمود سرزمین من گذشتن گرانیتسا مسکو ماسکوفسکی област санкт петербург қазоқистон зиёда аз 5-6 мошин доранд ронандагон зиёда аз 10 сол стаҷи корӣ доранд 24 соат дар хизмати шумо ҳастанд кадом рӯзе хоҳед шуморо бурда аз граница гузаронда меоянд агар ҳуҷҷатҳоятон ягон мушкилӣ дорад ин бародарҳо кӯмак мекунанд номерҳояшон дар рӯи экран скриншот карда гиред ё дар ватсапҳояшон нависед кинони деҳаи назди марзии хоҷа аълои исфара барои мунфаш кардани роҳи ҳудуди деҳа оғоз намудаанд бо ташаббус ва дастгирии сокинони ин деҳа беш аз 500 метр роҳи душворгузори назди марзӣ асфалтпӯш карда шуд. Ин роҳ солҳо ба ин тараф хароб буд ва ҳангоми боришоти барфу борон ҳаракати воситаҳои нақлиёт мушкил буд. роҳандозии ин иқдоми нек пас аз амали хайре ки як соҳибкори деҳа чанде пеш чанд километр роҳи оромгоҳи деҳаро аз ҳисоби худаш пурра мунфарш намуд, сокинони деҳаи хоҷаи аълоро ба иҷрои ин кори савоб водор намудааст. дар ҷараёни мунфаршкунии роҳи деҳаи хоҷаи аъло сокинони зиёде ба ҳашар баромада ҳар кадоме бо иҷрои коре саҳми худро расонидаанд. аз иҷрои ин кори дастаҷамъӣ сокинон хушнуд гардидаанд. дар шаҳри исфара таъмиру таҷдиди роҳҳо ва ободу мунфарш намудани онҳо бо дастгирии сокинони саховатпеша зиёд мушоҳида мешавад. ин анъанаи нек дар хоҷаи аъло аз солҳои пеш ҳам буд ва пиру ҷавон дастаҷамъона ба кӯмак мебаромаданд. гуфта мешавад чоркӯҳ ва ворух аз ҷамоатҳои наздимарзӣ маҳсуб мешаванд ва таъмири роҳҳо ба манфиати кори сокинони ҳамаи шаҳри исфара аст, зеро дар ҳоли мунфарш будани роҳ, ҳаракат ва гаштугузори сокинон ба маротиб осону бехатар мегардад. барои мунфашкунии роҳҳои дохили маҳаллаҳои хоҷаи аъло аз маводи сохтмоние истифода карданд ки дар коргоҳҳои саноати ҳудуди вилояти Суғд истеҳсол мешаванд ва барои дастраскунии он мушкилоте вуҷуд надорад. корҳои асфалтпӯшкунии роҳи деҳаи хоҷаи аъло то 2 ҳафтаи оянда идома меёбад. масъулони ҳукумати шаҳри исфара аз чунин иқдоми созандаи сокинони деҳаи хоҷаи аъло хуш истиқбол намудаанд. маврид ба зикр аст ки сокинони деҳоти дигари ҷамоатҳои шаҳр низ чунин нақшаи обод намудани маҳалла ва деҳоти худро пеш гирифтаанд. сокинон азм доранд ки дар оянда бахши дигар роҳҳои ҳудуди деҳаи хоҷаи аълоро тахту ҳамвору мунфарш кунанд. зимни суҳбат сокинон таъкид меварзиданд ки обод намудани роҳ амали хайру савоб асту гузаштагони мо ҳам ҳамеша ба роҳсозиву роҳкушоӣ даъват менамуданд, зеро роҳ дилҳоро ба ҳам мепайванданд, меҳру муҳаббатро байни деҳаҳо, минтақаҳо барқарор намуда ва тиҷоратро миёни сокинон афзун мегардонад.